ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии наведро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, сурдатарҷумон Қурбоналӣ Сатторов. дар асоси қарори раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъват намудани иҷлосияи 19-уми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум рӯзи 5 ноябр соати 10 дар шаҳри Душанбе, иҷлосияи 19-уми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум баргузор мегардад. шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки дар иҷлосияи 19-уми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум баррасии Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи судҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон, Қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси мурофиавии иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ғалла ва маҳсулоти коркарди он ва оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сайёҳӣ, дигар қонунҳои қабул намудаи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин масъалаҳо оид ба иваз намудани номи баъзе воҳидҳои маъмуриву ҳудудии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дошта шудааст. дар кохи суруши шаҳри Душанбе маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони синамоҷоизаи дуюми миллии Тоҷи Сомон таҳти шиори қадршиносии ҳунари асил баргузор гардид. Дар ҳамоиш синамогарон аз Ҷумҳурии Исломии Эрон, Беларус, Озарбойҷон, Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Федератсияи Русия, меҳмонон ва дӯстдорони синамои тоҷик иштирок намуданд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. ҳаминак синамоҷоизаи дуюми миллии Тоҷи Сомон таҳти шиори қадршиносии ҳунари асил ба марҳилаи ниҳоии худ расид. бо шукӯҳ шаҳомат рӯи ин роҳрав дар баробари синамоофарони Тоҷикистон, ҳамчунин аз Ӯзбекистону Туркманистон, Озарбойҷону Беларусу Россия, Ҳиндустону Эрон ва дигар давлатҳо нафароне қадам заданд, ки ба сабту таҳия ва пешниҳоди филмҳои гуногун жанр машғуланд. меҳмонони сершуморо дар толори кохи суруши шаҳри Душанбе муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансури хайрамақдам гуфта иброз дошт, ки синамоҷоизаи миллии Тоҷи Сомон ташаббуси навбатии филмофарони тоҷик буда, он таҳти роҳнамоӣ ва дастгирии пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чанд сол аст, ки баргузор мегардад. зикр шуд, ки синамоҷоизаи миллии Тоҷи Сомон теъдоди зиёди ҳунармандони асил, ҷавон, коршиносон ва мухлисони баландзавқи синаморо аз давлатҳои гуногун ба ҳам оварда барои мубодилаи афкор ва баррасии тамоюлҳои нави рушди синамои муосир василаи беҳтарин ба ҳисоб меравад. пас аз суханронии масъулин, маросими ҷоизасупорӣ ба иштирокчиёни тадбири мазкур баргузор гардид. бояд гуфт, ки ҷоизаҳои синамоҷашнвора аз 4 ҷоиза барои беҳтарин филми ҳунарӣ ва дигар ҷоизаҳо иборат буд. ҳамин тариқ зимни натиҷагирӣ ҷоизаи беҳтарин филми мустанад дар дуюмин синамоҷоизаи миллии Тоҷи Сомон ба пайравони ҳақиқати Рустам Шоазимов, беҳтарин филми тасвирӣ ба филми Зани Порсои Фирдавс Насруллозода, беҳтарин коргардони овоз ба Рустам Отахонов аз филми Танҳо ту, беҳтарин филми дебют ба филми Фуруғи Одина Маҳмад, беҳтарин танзим ба Дилшод Раҳмонов дар филми Мардонагӣ, беҳтарин дизайн ба Восе Набиёв дар филми Танҳо ту, ҷоизаи таваҷҷӯҳи тамошобин ба Музаффар Шодиёв барои филми Ғам, беҳтарин наворбардор ба филми Танҳо туи Шӯҳрат Қурбонов, беҳтарин коргардон Бадале Раҳматов барои филми Зиндагӣ зебост, беҳтарин нақши мардона ба Насриддин Нуриддинов дар филми Зиндагӣ зебост, беҳтарин нақши занона ба Тахмина Раҷабова дар филми Зиндагӣ зебост, беҳтарин нақши кӯдакона ба Зулайхои Абдулҳаким дар филми Се хоҳарон, беҳтарин филми ҳунарӣ ба Манзарали Шералӣ дар филми Дар талоши ҳақиқат, беҳтарин филми ҳунарии кӯтоҳ ба Нигина Раҷабова барои филми Модар ва ҷоизаи ифтихории синамоҷашнвораи Тоҷи Сомон Килки Зарин ба Абдурофеъ Рабизода ҳамчун беҳтарин филмноманавис тақдим карда шуд. Шоҳҷоиза ба филми Моҳид дар шаст. дар ниҳоят шоҳҷоизаи синамоҷашнвораи дуюми миллии Тоҷи Сомонро филми Моҳид дар шасти коргардон Муҳиддин Музаффар соҳиб гардид. Гран-при главный
موضوعی که این فیلم مطرح میکند موضوعی به حد مهم برای جامعه، موضوع مهر مادر، علاقمندی و پیوندی پسر و مادر. فکر میکنم موضوع این فیلم موضوع منطقوی نیست بلکه جهانی است. برای ساختن این فیلم ما از 3 کشور روسیه، تاجیکستان و ایران بهترین سازندگان و بهترین هنرمندان رو جلب کردیم. من خیلی در هیجانم. البته من صدقاً تبریک میکنم تیم خود رو، تمام بچه‌هایی که در این فیلم کار کردن. من سپاسگزاری میکنم از حکومت جمهوری نسبت توجه به این ساحه که خواهیم نخواهیم تاثیر خودش برای رشد سینمای تاجیک خواهد رساند. همچنین در برابر جایزه‌های بهترین سینمابزم با کارگردان و مؤلف‌های فیلم‌ها دیپلم مخصوص سینما جشنواره و برای خدمت شایسته در رشد سینما سپرده شد. هدف راه‌اندازی سینما جایزه دوم ملی توجی سومون را حاضرین در سمت دستگیری جوانان ایجادکار، توجه به ارزش‌های ملی، تبادل تجربه، آموزش، منظور هواداران کینو نمودن فیلم‌های وطنی و خارجی، تهیه لایحه‌های مشترک، معرفی مکان‌های سیاحی و ترغیب دستاوردهای زمانی صاحب استقلالی، تحکیم و توسعه رابطه‌های بین‌المللی در ساحه کینو در دایره برنامه رشد کینوی جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2023-2027 نیک ارزیابی کردند. همین طور برنامه رنگینی کنسرتی در اجرای هنرمندان کشور با سینما جایزه دوم ملی توجی سومون انجام بخشید. در دایره سینما جایزه ملی توجی سومون امروز در باغ فرهنگی فراغتی ایران شهر دوشنبه با حضور اشتراکچیان این چهاربینی بین المللی فرهنگی شام کینو برگزار گردید. هنرمندان و کاسبان و دوزندگان و طراحان تاجیک نمونه بهترین هنرهای خود را منظور مهمانان گردانیدند. кӯшиши рақсидан зери наво ва рақси миллии тоҷикӣ аз ҷониби хориҷиён далели он аст ки ҳамагон дилбохтаи анъанаву расму оину ҳунарҳои миллии мо тоҷиконанд. ин ҳунарҳои дастию намунаи анъанаю бозиҳо ва таомҳои миллӣ шоми имрӯз дар боғи ирами пойтахт пешниҳоди меҳмонони хориҷӣ карда шуд. чорабинии мазкур дар робита ба таҷлили рӯзи кинои тоҷик ва баргузории синемо ҷашнвораи дуюми байналмилалии душанбеи тоҷи сомон зери унвони шоми кино баргузор гардид. дар даромадгоҳи боғ меҳмононро ки қисми зиёдашон ҳунармандони хориҷӣ буданд, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва дигар намояндагони вазорат муассисаҳо истиқбол гирифтанд. дар ҳурави калони боғ ба меҳмонон намунаи бозиҳои миллӣ намоиш дода шуд. дар қисмати марказии боғ меҳмононро бо намунаи ҳунарҳои дастӣ, рақсҳои миллии тоҷикӣ ва хӯрокҳои миллӣ ошно намуданд. аз таваҷҷӯҳи меҳмонон ба маҳсули дасти ҳунармандони тоҷик ва лаззат бурданашон аз тановули хӯрокҳои миллӣ эҳсос мешуд, ки баргузории чорабинии мазкур муҳиму саривақтист ва василаи хубест барои боз ҳам бештар ошно намудани хориҷиён бо ҳунару анъанаҳои дирӯзу имрӯзи халқи тоҷик. онҳои бори аввал ба тоҷикистон омаданд, аз ин ҳама ободию пешрафт дар тааҷҷубанд. дар ин баробар ҳастанд онҳое ки чандин бор ба мамлакати мо омадаанду дилбохтаи меҳмоннавозии тоҷиконанд ва аз навгониҳои пай дар пай душанбешаҳр ибрози андеша карданд. Алексей Тельнов, генеральный директор киностудии «Лендок». Я не первый раз в Душанбе, но сегодняшнее мероприятие, конечно, потрясает своим разнообразием, многонациональным колоритом. Я хочу сказать, что мы скоро будем снимать совместно с таджикской стороной нашу новую картину, кинокартину «Тишина в горах». И, конечно, мы сейчас сходим и впечатляемся этим колоритом, этим настроением, фактурой. Вот, и в ноябре у нас мы запустим наш проект. Числа 15 ноября мы стартуем со съемочным периодом. Вот, я надеюсь, что у нас будет хорошая работа. Мы удивим наших российских зрителей Таджикистана, жителей наших соседей хорошей работой. Вот, и раскроем там и смыслы. Это кино будет про дружбу нашу, про наше прошлое, ну и, конечно, про наше будущее. ташкили чунин чорабиниҳо агар аз як тараф дар омезиши ҳунари давлатҳои гуногун саҳми калон дошта бошад, аз дигар тараф имконияти хубест барои ҷалби бештари меҳмонон ба кишвари мо. дар қисмати ниҳоии чорабинӣ ба хотири болидаруҳии меҳмонон барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳод карда шуд.
در مرکز ماموری ولایت خطلان شهر بختر فوروم بین المللی سرمایه‌گذاری خطلان اینوست 2024 و بختر فود 2024 دایر گردید که در نمایش و فوروم زیاد از 100 نفر مهمانان از 20 دولت جهان اشتراک داشتند. مورد ذکر است که فوروم مذکور سال چهارم از جانب اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت خطلان در دایره دستور و سفارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام رحمان با مقصد عملی‌گردانی نشاندهنده‌های برنامه دولتی رشد صادرات جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2021-2025 تشکیل کرده می‌شود. ادامه موضوع در گزارش همکاران ما از ولایت خطلان. در دایره فوروم بین المللی سرمایه‌گذاری خطلان اینوست 2024 مهمانان و اشتراکچیان از نمایشگاه دستاوردهای کشاورزان و صنعتچیان و محصول هنرهای دستی هنرمندان ولایت خطلان بختر فود 2024 دیدن نمودند. در این نمایشگاه در برابر کشاورزان و صنعتچیان هنرمندان شهر و نواحی ولایت زیاده از 200 نامگوی هنرهای دستی را پیشکش مهمانان و اشتراکچیان فوروم نمودند. هدف از برگزاری فوروم بین المللی صادراتی این رشد دادن صادرات، تقویت استحصالات به صادرات نگرانیده، بلند برداشتن رقابت‌پذیری محصولات وطنی در بازارهای داخلی و خارجی، گسترش مناسبت‌های تجارتی خریداران و صادرات کنندگان توسط معرفی امکانیت و محصولات صادراتی جمهوری عنوان می‌شود. گذراندن این گونه فوروم با همه آن شرکت‌ها خواجگی‌های دهقانی امکان می‌دهد که در سمت بلند برداشتن امکانیت صادراتی ولایت خطلان با در نظر داشتن که ولایت خطلان یکی از کلانترین ولایت در جمهوری اوید به صادرات محصولات کشاورزی به شمار می رود و محصولات های ساحه کشاورزی ولایت در خارج دور و نزدیک با صفت بلند طعم خوش خریداران زیاد دارند. امروز در این فوروم از دولت های روسیه، قزاقستان، افغانستان، پاکستان، خارج دور و نزدیک اون شرکت ها و اون صاحبکاران جلب شدند که در بستن شرطنامه ها علاقه با شریکان خود را یافتند و امکان دارد که امکانیت صادراتی ولایت باز هم بلند برداشته شود. For USAID, this is a very important partnership because we're ما امروز همه در اینجا جمع آمدیم تا اینکه اهمیت استحصالات کشاورزی را برای ولایت خطلان و تاجیکستان نمایش دهیم. برای اگنتی ایالات متحده عاید به رشد بین المللی این یک شریکی خیلی مهم است، زیرا ما عمیقاً طرفدار آن هستیم که جایهای بیشتری کاری و افزایش صادرات را در تاجیکستان دستگیری کنیم. ما با ولایت خطلان در توسعه و رشد صاحبکاری چخیلی که امروز می‌بینیم شریکی طولانی داریم. ولایت خطلان یک منطقه عجایب است، مثل تمام تاجیکستان. امروز ما محصولات زیاد و گوناگون کشاورزی را دیدیم. ما عسل را دیدیم، انار را چشیدیم. ما میوه‌های خشک عالی جناب را دیدیم که در حقیقت تمام جهان باید آن را چشد و حلاوت برد. pomegranates, we've seen amazing dried fruits that the rest of the world really needs to experience. Вот это все ярмарка, хорошо все это сделано. Я в Таджикистане первый раз, но вашу выставку мы уже видели в наших столицах, в Астане видели. Мы хотим закупаться сухофрукты и вот хлопочные изделия, полотенцы, халаты интересуют. Вот это чисто хлопковое, 100% сказали вот это. А мы сами хотим сюда мясо поставлять, масло подсолнечное. Спасибо за приглашение. کارشناسان مسائل اقتصادی برگزاری فوروم بین المللی سرمایه‌گذاری خطلان اینوست 2024 و نمایشگاه بختر فود 2024 بابت معرفی محصولات کارخانه‌های صنعتی ولایت که مال و محصولات استحصال کردهشان در بازار جهانی خریدار دارند مهم و سری وقتی ارزیابی می‌نمایند. طور امروز مشاهده می‌گردد مهمانان و سرمایه‌گذاران خارجی بیشتر به محصول هنرهای دستی پیشوران، محصولات گوناگون کشاورزی، صفت بسته‌بندی‌های خشک میوه‌ها، عسل زنبور عسل پروران منطقه‌های گوناگون ولایت و گیاه‌های طبیعی ولایت خطلان توجه زیاد دارند. انتظار می‌رود که دوام روزهای برگزاری فوروم بین المللی سرمایه‌گذاری خطلان اینوست 2024 و نمایشگاه بختر فود 2024 میان صاحبکاران وطنی و خارجی صحبت و ملاقات‌ها جهت رشد سمت صادرات مال و محصولات استحصال نموده صنعتچیان و کشاورزان دایر می‌گردد. I am second secretary political and commercial from the Embassy of India. I've been here quite a few years. من در تاجیکستان طول 2 سال این جانب قرار دارم.
و ما با این کشور زیبا منظر در سمت معارف و تندرستی اقدام‌های زیادی را عملی نمودیم و می‌بینیم رابطه‌های همکاری تاجیکستان و هندوستان سال تا سال بهتر و زیادتر می‌گردد. علل خصوص مبلغ‌های زیاد در سمت تیار کردن متخصصان ساحه معارف و تندرستی روانه گردیده است. اگر از تاجیکستان قبلا تنها اشیاء خام پخته صادرات می‌گردید، حالا باشد تا سطح نهایی طلای سفید کارکرد گشته، الکی محصولات تیار به کشورهای دور و نزدیک صادرات گشته ایستاده است. هندوستان در این سمت کاری تجربه بایی دارد و ما می‌توانیم با استفاده از چنین فورم‌ها رابطه‌های همکاری را افزایش دهیم و به همدیگر کمک رسانیم. یکی از موفقیت‌های این کشور قله‌های آسمان بوسش، طبیعت ناتکرارش است که همه را مفتون خود نموده است. هر نفر به تاجیکستان بیاید دیگر از زیبایی‌هایش دل کنده نمی‌تواند. ما تصمیم داریم که رابطه‌های همکاری را در سمت رشد سیاحی، تندرستی و معارف و صادرات باز هم قوی‌تر گردانیم. And increase that tourism, improve the infrastructure of Tajik tourism, that would be wonderful. در مراسم رسمی فروم بین المللی سرمایه‌گذاری ختلان اینوست 2024 نخست رئیس ولایت ختلان سخنرانی نموده برای اشتراک در این فروم به مهمانان اظهار سپاسگزاری کرد. رئیس ولایت اظهار داشت که در فروم ختلان اینوست 2024 و نمایشگاه باخترفود 2024 بهترین دستاوردهای کارخانه‌های بخش صنعتی و کشاورزی ولایت ختلان جمهوری تاجیکستان معرفی شده. این گونه اقدام‌های مهمی در دایره همکاری‌های مقامات دولتی در یکجایگی با شریکان رشد جهت تبادل تجربه عملی سازی تشبس‌های سازنده، بررسی راه‌های عملی سازی همکاری‌های بین منطقوی و بین المللی مساعدت خواهد کرد. واقعا هم بسیار برای ما خوشحال کننده است که ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق مملکت در ولایت ختلانمان بسیار در یک حالت رشد و انکشاف خود قرار دارد و برگزاری چنین فرم‌های بین المللی با صاحبکاران و سرمایه‌گذاران امکانیت می‌دهد که با پتانسیل و امکانیت‌های ولایت ختلان بیشتر آشنایی پیدا نموده باشند و صاحبکاران ما از این گونه امکانیت‌ها ثمرناک جهت بستن شهرنامه‌های دو جانبه برای در روند استحصالات افزایش دادن محصولات‌های خود و با این وسیله جلب اینوستیسیون خارجی به منطقه از جمله ولایت ختلان بسیار یک کمک بی‌اندازه خودش را می‌رساند. در فروم با اشاره به ظرفیت‌های ولایت ختلان تاکید شد که این منطقه برای تشکیل کارخانه‌های کارکرد میوه و سبزیجات، گوشت و شیر، پشم و پوست، عسل طبیعی و گیاه‌های شفابخش، مخصوصاً استحصال کنسروها کار کرده، بند و بست و صادرات محصولات از جهت اکولوژی تازه و طبیعی وطنی دارای امکانیت و ذخیره‌های زیاد میباشد. ذکر گردید که فروم بین المللی سرمایه‌گذاری ختلان اینوست 2024 و باخترفود 2024 زیاد از 400 نفر اشتراکچیان را از جمله استحصال کنندگان محصولات کشاورزی از ولایت ختلان، نمایندگان مقامات دولتی و خریداران از جمهوری‌های قزاقستان، ازبکستان، افغانستان، پاکستان، بریتانیای کبیر و آذربایجان را جمع آورد. انتظار می‌رود که این فروم در رشد منبعی سودا و صادرات محصولات کشاورزی تاجیکستان مساعدت خواهد کرد. همزمان فروم‌های ختلان اینوست و باخترفود 2024 در تأسیس روابط بازاری، رشد مکالمه بین بخش دولتی و خصوصی و جلب سرمایه‌گذاری به کشور نقش مهم خواهد بازید. در هفته فروم بیش از 30 قرارداد و سازشنامه همکاری با مبلغ زیاده از 500 میلیون سومانی به امضا رسانیده شد که این البته در رشد و ترقی یافتن ساحه‌های کشاورزی و صنعت و صادرات مملکت نقش بارزی می‌گذارد. در جریان فروم ختلان اینوست 2024 به 30 نفر صاحبکارزنان ولایت ختلان گرانت‌های رئیس ولایت ختلان به مبلغ عمومی 9 میلیون سومانی سپرده شد و همزمان باید ذکر نمود که گرانت‌های رئیس ولایت ختلان برای تطبیق لایحه‌ها در سمت رشد کشاورزی، کارخانه‌های خرد و استحصالی، دوزندگی و غیره پیش بینی شدند. در ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه وابسته به گذراندن سنجش و مشق‌های مکمل با زیرنظام‌های وظیفوی و حدودی نظامی یگانه دولتی جمهوری تاجیکستان اومید به پیشگیری و رفع عاقبت‌های آفت‌های طبیعی جلسه کاری دایر شد. گزارش در این خصوص. در طولور مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاه منصور با شرکت رهبریت ناحیه جلسه کاری راجع به گذراندن سنجش و مشق‌های مکمل با زیرنظام‌های وظیفوی و حدودی نظام یگانه دولتی جمهوری تاجیکستان اومید به پیشگیری و رفع حالت‌های فوق‌العاده در ناحیه برگزار گردید. در رفت جلسه از جانب رهبر مشق کمیسیاها روند گذراندن مشق‌های مکمل با زیرنظام‌های وظیفوی فهمانیده شد. همزمان در این روز تمام قوا و واسطه‌های خدمات مدافع گرجانی ناحیه جمع آورده شده حالت آمادگی آنها در بعض
баъзе раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур мавриди санҷиш қарор гирифт. Қайд кардан ба маврид аст, ки дар чорабини 55 адад техникаҳои корӣ аз раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳия ва техникаҳои лозимӣ аз дигар сохторҳои марбути ноҳия пешниҳод гардид. даври дуюми машқ рӯзи 16 октябр соати 8:45 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 48 ноҳия оғоз гардида, комиссияи эвакуатсионии муассиса аз рӯи нақшаи эвакуатсия 720 нафар хонандагонро аз ҷои хавфнок ба ҷои бехавф бароварданд. дар идома масъули хадамоти барқ, дастаи махсуси наҷотдиҳӣ ва хадамоти тиббии ноҳия низ аз рӯи вазифаҳои хизматиашон амал намуда кӯмаки хешро ба зарардидагон расониданд. марҳилаи дуюми машқи мукаммали мудофиаи граждании ноҳияи Шоҳмансур бо муваффақият анҷом ёфт. мақсад аз гузарондани чунин чорабинӣ дар он мебошад, ки хонандагон, омӯзгорон ва нерӯҳои ғайриҳарбии муассиса дар ҳолатҳои зарурӣ, дар ҳолати рух додани ягон намуд ҳолатҳои фавқулода дуруст амал карда тавонанд ва донанд, ки бояд чӣ корҳоро ба анҷом расонанд. инчунин давоми рӯз дар корхонаи воҳиди пойгоҳи локомотиви Душанбе, корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон машқи тактикии махсуси мудофиаи гражданӣ дар мавзӯи амали ҳайати роҳбарикунанда ва қувва воситаҳои мудофиаи граждании ноҳияи Шоҳмансур ҳангоми ба амал омадани заминларзаи қувва 6 бала ва бартарафкунӣ оқибатҳои он гузаронида шуд. ҳамчунин ҳодисаҳои дигаре, ки дар натиҷаи рух додани заминларза ба амал меоянд, роҳҳои пешгирии онҳо дар амал нишон дода шуд. марҳилаи дигари машқи мазкур ин тоза намудани канали селфартҳои шураксои маҳаллаи Гулистони ноҳия буд, ки дар рӯзи сеюми чорабинӣ аз ҷониби қувва ва воситаҳои раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳия ва муассисаи давлатии раёсати обёрии шаҳри Душанбе ба нақша гирифта шуда, дар натиҷа бо ҷалби техникаҳои корӣ канали селфартҳои шураксои бо дарозии 100 метр ва 600 метри кубӣ аз лою гил ва шағал тоза карда шуд. аксаран ҳангоми дар мавсими баҳорон, ҳангоми боридани боронҳои зиёд мумкин аст, ки об ба ҳолатҳои фавқулода оварда расонад, агар ки тоза накунанд. бисёр ифлос шудагӣ буд, ба ҳамон хотир, бар хотире ки мавриди пешгирӣ намудани ҳолатҳои фавқулода дар машқи мукаммал канали мазкур тоза карда шуда истодааст. пас аз ин дар қисмати нисфирӯзӣ ҳайати роҳбарикунанда комиссияҳо дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур аз ҷанбасти машқи мукаммали мудофиаи гражданӣ натиҷагирӣ намуда, тарзи дурусти амали зернизомҳо дар ҳолатҳои фавқулода ва усулҳои дурусти эвакуатсияи аҳолӣ таҳлил, ҷанбаст ва баҳогузорӣ карда шуд. дар натиҷа аз ҷониби роҳбари машқ фаъолияти зернизомҳои вазифаӣ ва ҳудуди низоми ягонаи давлатӣ дар ноҳияи Шоҳмансур қаноатбахш арзёбӣ гардид. сипас иштирокчиёни фаъоли машқи мукаммали мудофиаи гражданӣ дар вазъияти тантанавӣ бо ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардиданд. дар донишкадаи тибби иҷтимоии Тоҷикистон ҳамоиши илми амалӣ дар мавзӯи стратегияи рушди илми тибби иҷтимоӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, таҷриба, мушкилот ва роҳҳои ҳалли он ифтитоҳ гардид. ин ҳамоиш 2 рӯз идома ёфта. дар кори он табибону олимони соҳа ва коршиносони байналмилалӣ иштирок менамоянд. гузориши ҳамкорони мо дар ин мавзӯъ. ҳамоиши стратегияи рушди илми тибби иҷтимоӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, таҷриба, мушкилот ва роҳҳои ҳалли он дар донишкадаи тибби иҷтимоии Тоҷикистон ба яке аз масъалаҳои муҳими соҳа рушди илми клиникӣ ва иҷтимоии тибби ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуда, дар ин самт таҷрибаи нав ба шумор меравад. зимни ифтитоҳи чорабинӣ зикр шуд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷорӣ намудани хизматрасониҳои нав бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардонидани муассисаҳои тиббӣ кӯшишҳои зиёд ба харҷ медиҳад. илова бар ин, дар шароити муосири ислоҳоти соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, таъмини устувории он ва дастрасии тамоми қишрҳои аҳолӣ ба беҳбудӣ вазъи саломатӣ, табобат ва таомбахшӣ нигаронида шудааст. иштирокчиёни ҳамоиш мегӯянд, ки баргузории чунин чорабиниҳои сатҳи баланд метавонанд дар рушди соҳа мусоидат кунанд. дар конференсияи ҷумҳуриявӣ меҳмононе, ки аз хориҷи кишвар омаданд, мақолаҳои худро дар мавзӯъҳои тибби иҷтимоӣ, инчунин бемориҳои рӯҳӣ, равонӣ баён намуда, бо олимону коршиносони соҳибватани мо мубодилаи афкор менамоянд ва барои таҷриба пайдо намудани онҳо низ саҳми худро мегузоранд. Очень рад сегодня участвовать на данной конференции совместно с нашими учеными из Таджикистана. Мы имеем коллаборацию на основе научно-образовательной программы. Сегодня я участвую как представитель на данной конференции, а также на симпозиуме. Надеюсь, данная конференция будет благотворна для всех нас, и совместное участие будет также продолжаться. Таджикистан, как известно, очень известен своим биоразнообразием. Я надеюсь, в будущем
совместными усилиями мы будем продвигать научные достижения республики. тавре дар ҳамоиш зикр шуд солҳои охир тибқи ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон танҳо дар шаҳри душанбе барои сокинони пойтахт бахусус наврасону кӯдакон беш аз 100 иншооти варзишӣ ва фароғатӣ бунёд карда шуданд ки онҳо ба ташаккули тарзи ҳаёти солим ва пешгирии бемориҳои гуногун мусоидат мекунанд. ҳамчунин аз ҷониби ҷумҳурии тоҷикистон ба имзо расидани конвенсияи созмони милали муттаҳид дар бораи ҳуқуқҳои маъюбон яке аз далелҳои он мебошад ки ҳукумати мамлакат ба масъалаҳои тандурустӣ, дастгирии иҷтимоӣ қишрҳои осебпазирии аҳолӣ аз ҷумла маъюбон дастрасии онҳо ба хизматрасониҳои тиббӣ ва иҷтимоиро дар мадди аввал гузоштааст. дар ҳамин замина дар назди донишкадаи тиббии иҷтимоии тоҷикистон маркази клиникӣ илми таҳқиқотӣ фаъолият мекунад ки дар таҷрибаи соҳаи тандурустии кишвар аввалин муассисаи тиббӣ дорои кафедраҳои эндохирургия, эндоурология, терапия, кардиология, стоматология, гинекология, дармонгоҳҳо ва ғайра мебошад. дар ҳамоиш муҳимтарин масъалаҳои соҳа мавриди таҳлилу баррасии коришносони дохил ва хориҷи кишвар қарор гирифтанд. кори ҳамоиш дар чанд бахш аз ҷумла фанҳои назариявӣ, тиббӣ ва ғайритиббӣ, растанӣ ва саломатии инсон ва ғайра идома ёфт. дар донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино таҳти унвони арҷгузорӣ ба либоси миллӣ эҳтиром ба ватан аст семинари омӯзишӣ баргузор гардид. дар ин ҳамоиши фарҳангӣ роҳбарияти донишгоҳ, намояндагони мақомоти дахлдори соҳа ва донишҷӯён иштирок карданд. тафсилот дар ин бора. семинари омӯзишӣ бо мақсади пешгирии тамоили бегунапарастӣ ва арҷ гузоштан ба фарҳанги миллӣ, хусусан либоси миллӣ баргузор гардид. дар он намояндагони вазорати фарҳанг, кумитаи кор бо занон ва оила, кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар шахсони соҳа иштирок карданд. зикр гардид ки либоспӯшии тоҷикон аз қадим аз дигар халқҳо фарқ дошт ва он ҷузъи таркибии фарҳанги миллӣ маҳсуб мешавад. аз ин рӯ риоя кардану аз барнамудани либосҳои миллӣ бояд барои ҳар соҳиб ватан шараф бошад. инчунин донистани тарзи либоспӯшӣ ва риояи он ба фарҳанги миллӣ таъсир расонида сатҳи ҷаҳонбинӣ, маданият ва завқи зебоипарастии халқро ифода ва муаррифӣ менамояд. ҳар шаҳрванди мамлакат ба маданияти либоспӯшӣ диққати аввалин дараҷа диҳад ва бо кадом либос ҳузур доштани худро дар хона, ҳавлӣ, ҷойҳои ҷамъиятӣ, корхонаву муассисаҳо ва чорабиниҳои гуногун донад ва шахсияти хешро бо тарзи дурусти либоспӯшӣ муаррифӣ намояд. қайд гардид дар чорабинӣ. масъалаи бегунапарастӣ дар ҷомеаи мо имрӯзҳо яке аз масъалаҳои доғи рӯз ба ҳисоб меравад. аҳли ҷомеа бояд нисбат ба ин зуҳурот бетараф набуда, дар якҷоягӣ бар зидди паҳн шудани урфу одатҳои бегуна мубориза баранд. зикр гардид дар ҳамоиш. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин масъала таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, иброз доштанд ки яке аз зуҳуроти нангин дар ҷомеаи муосир ин бегунапарастӣ ва тақлид ба фарҳанги бегуна ба ҳисоб меравад. иброз намуд корманди кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. ҳамчунин зикр карда шуд ки зан ва модари тоҷик дар ҳама давру замон постдори оину анъанаҳои муқаддаси халқу миллат ба ҳисоб меравад. яке аз нишонаҳои асосӣ ва муаррифгари фарҳангу тамаддуни миллатҳои дунё либоси миллии онҳост ва вақте сухан аз ин хусус меравад, ҳатман пеши назар симои занон бо сару либоси миллӣ, атласу адрас, гулбасту чакан, гулдузиҳои нотакрор, алучаву шоҳӣ, рангҳои пурҷилои куртаву тоқӣ меояд. аз ин рӯ аз иштирокчиёни ҷамомат даъват ба амал оварда шуд ки дар тарғибу ташвиқи анъанаҳои миллӣ саҳми бештар гузоранд. дар замони истиқлолияти давлатӣ дар тоҷикистон анъана, расму оин ва ҷашнҳои миллии мо аз нав эҳё шуданд ва ба ҷаҳониён муаррифӣ гардиданд. яке аз ин арзишҳои миллӣ ҷашни меҳргон мебошад ки соласол шаҳоматаш дар кишвар меафзояд. ин иди аҷдодиро дар ҳама муассисаву идораҳои давлатӣ бошукӯҳ қайд мекунанд. ҳамкоронамон аз ҷараёни ҷашнгирии иди меҳргон дар факултети забони англисӣ ва забонҳои шарқи донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ гузориш медиҳанд.
намоиши ҳосили дастранҷи деҳқон ва барномаи фарҳангиро бахшида ба Иди Меҳргон омӯзгорону донишҷӯёни факултети забони англисӣ ва забонҳои шарқи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар сатҳи баланд ташкил намуданд. тавре маълум гардид, омӯзгорони ин факултет бо ташкили чунин чорабиниҳои фарҳангӣ донишҷӯёнро бо таъриху фарҳанг, расму оин ва ҷашнҳои милливу аҷдодӣ шинос мекунанд ва дар ниҳоди онҳо ҳисси ватандӯстиву меҳанпарастӣ ва арҷгузорӣ ба арзишҳои миллиро мепарваранд. зимни ифтитоҳи чорабинӣ зикр шуд, ки Меҳргон чун дигар ҷашну идҳои миллати кӯҳанбунёди тоҷик бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эҳё гардида ҳамасола дар саросари кишвар он ҳамчун ҷашни миллӣ таҷлил мегардад. яъне истиқлолияти давлатӣ ба ҷашни Меҳргон умри дубора бахшидааст. аз давраи пештодиён то ба давраи сомониён ин ҷашн яъне ки як шукӯҳу шаҳомати хоса дошт ва бо ибтикороти пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми ҷашнҳои миллӣ мо тоҷиктаборон ва ориёяҳо аз нав эҳё гардид. ба виҷа ҷашни Меҳргон. ҷашни Меҳргон ҷашнест ки ба инсоният, самимият, муҳаббат, дӯстӣ, рафоқат ва ҳамдиливу ҳамбастагиро меорад. Меҳргон яке аз идҳои қадимтарини мардуми тоҷик, иди меҳру муҳаббат, дӯстию рафоқати одамон ба якдигар, тантанаи ранҷи кашидаи деҳқон аст, ки ниёгони мо баъди ҷамъоварии ҳосил онро таҷлил мекарданд. дар барномаи фарҳангии донишҷӯён доир ба ҷашни Меҳргон маълумот дода, шеъру суруду саҳначаҳо пешниҳод намуданд. дар баробари намоиши дастранҷи марди деҳқон, меваву сабзавот, инчунин аз ҷониби донишҷӯён намунаи ҳунарҳои мардумӣ ба маърази дид гузошта шуд. Меҳргон ҳамчун рамзи шукргузорӣ аз неъматҳои табиат ва заҳматҳои кишоварзон аз идҳои аҷдодии тоҷикон ба шумор рафта, таъриху фарҳанги миллати кӯҳанбунёдро бозгӯӣ мекунад. намоиши либосҳои миллӣ аз қисмати дигари ин чорабинӣ идона буд. донишҷӯи духтарони факултети забони англисӣ ва забонҳои шарқи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ намунаи либосҳои гуногуни миллиро, ки аз таъриху фарҳанги бои миллати тоҷик дарак медиҳанд, намоиш доданд. имрӯз дар иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ба хотири фаъолияти эҷодии файласуф, ходими давлатӣ, доктори илми фалсафа Кароматулло Олимов маҳфили илми адабӣ баргузор шуд. дар маҳфил адибон ва дӯстдорони осори олим иштирок намуданд. ҳамкорони мо Наврӯз Сафаров ва Тоҷиддин Маҳмадраҳимов низ дар маҳфили адабӣ иштирок доштанд ва аз рафти он гузориш медиҳанд. дар ҷаҳон онҳои чераву мондагор ва ё ба истилоҳ идеал мешаванд, ки бо офаридаҳои худ барои тарбияи башар нақши борис доранду дастранҷашон ҳамчун роҳнамо ва сабақ барои наслҳои имрӯзу оянда ҳам метавонад хизмат кунад. яке аз ҳамин гуна шахсиятҳо Кароматулло Олимов, файласуф, ходими давлатӣ, доктори илми фалсафа, профессор, узви пайвастаи Академияи илмҳои Тоҷикистон, арбоби илм ва техникаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар давоми фаъолияти эҷодиаш ӯ тавонист барои тарбияи ҷомеа ва баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии аҳолӣ бо офарида осораш нақши муносиб гузораду гузошта истодааст. бо ташкили як маҳфили илмӣ адабӣ дар иттифоқи нависандагони Тоҷикистон солгарди эҷодии Кароматулло Олимов таҷлил шуд. устод Кароматулло Олимов хеле сермаҳсул ҳастанд дар риштаи илм, публицистика, сиёсат, дар наср, дар назм навиштаҳои хеле зиёд доранд, ки бештари онҳо бо ҳадафи тарбияти маънавӣ ва ахлоқии ҳамин насли нав, ташаккули шуъури тоза, шуъури нав ви замони истиқлол дар ҷомеа таълиф шудаанд ва манзур шудани он дар ин шакл баргузор шудани намоиши афкору ақидаи муаллим Кароматулло Олимович ба назари ман барои ҷомеаи имрӯзаи мо, барои муҳити фарҳангии мо дар давоми ё дар қатори чорабиниҳои зиёди дигаре ки имрӯз сурат мебанданд аҳамияти бисёр муҳим ва хос дорад. Кароматулло Олимов зимни баромадҳо иброз намуд, ки даврони соҳибистиқлолӣ барои эҷодкорон имкон дод, ки барои чопу дастрас намудани осори навашон шарафёб гарданду аз шаҳди он васеъ истифода намоянд. имрӯз ҳар як эҷодкор метавонад бо эҷоди асарҳои пурмазмун дар дили хонанда
ҷойгоҳи худро дарёбад. ба таъкиди ҳолдонҳо осори эҷод намудаи Кароматулло Олимов имрӯз барои мо ганҷинаеро мемонад ки садсолаҳо барои ин миллат хизмат хоҳад намуд, зеро нигоштаҳои ӯ дар хурди замонӣ навинанд. барномаи фарҳангии ҳунармандони кишвар ба чорабинӣ шукӯҳи тоза бахшид. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи рушди устувори ғизои мактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистонро барои давраи то соли 2027 амалӣ намуда истодааст, ки ба таъмини аҳолӣ, дастгирӣ ва таҳкими саломатӣ, беҳбуди шароит ва баландбардоштани сифати таълимии хонандагон мусоидат менамояд. Дар вилояти Суғд ҷиҳати татбиқи бо самари ин барнома озмун миёни ошпазҳои муассисаҳои таълимӣ доир шуд. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбатии барнома. дар вилояти Суғд давраи вилоятии озмуни ошпази беҳтари миёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои вилоят баргузор гардид. дар ин озмун 9 нафар ғолибони даври минтақавӣ аз мактабҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят ширкат варзиданд. инчунин ҳайати якамон иборат аз намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, маркази ҷумҳуриявии пажӯҳишгоҳи ғизо ва сафорати Русия иштирок намуданд. озмуни ошпази беҳтарин бори аввал соли 2022 баргузор шуда, аз ҷониби ошпазҳо иштирок дошта директор мактабҳо ва кумитаи тадорукоти озмун хуб пазируфта шуд. иштирокчиёни озмуни мазкур бо тӯҳфаҳо ва шаҳодатномаи иштирок дар озмуни аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта қадршиносӣ гардида, аз маслиҳатҳои пурарзиши мутахассисони ғизои мактабӣ баҳравар ва муҳимтар аз ҳама имкони ноил гаштан ба унвони беҳтарин ошпази мактаб дар Тоҷикистон дар соли 2024 мешаванд. манзур аз ин аст ки то хонандагони мо, то кӯдакони мо аз ғизои солим истифода кунанд, то ғизои солим хӯрда бошанд ва ба ғайр аз ин худи роҳбарони ошхонаҳои мактабӣ ё ки ошпазҳои ошхонаҳои мактабӣ тарзи омода намудани хӯрокҳои миллии тоҷикиро ки ба рӯҳу равони кӯдак махсусан таъсири хеле мусбӣ мерасонанд омода карда битавонанд. тарзи ғизои солима хӯрданша дарк кунанд, эҳсос кунанд ки масалан ғизои солим чи аст, ғизои тоҷикӣ, ғизои миллӣ чӣ қадар қуввату тавон ба ҷисму рӯҳи кӯдак дорад. озмун аз рӯи 4 марҳила ҷараён гирифт. тайёр кардани хӯроки мактабӣ аз рӯи дастурҳои пешакӣ таҳия шуда, омода кардани хӯриш, таоми якум ва дуюм, нону ширинӣ ва шарбати тару тоза. иштирокчиён инчунин ба саволҳои викторина дар бораи қоидаҳои кор дар ошхонаҳои мактабӣ ҷавоб доданд. барномаи ғизои мактабӣ як қисми муҳими стратегияи давлатӣ оид ба паст кардани сатҳи камбизотӣ тавассути рушди бонизоми маориф мебошад. вазорати маориф, мақомоти маҳаллӣ, ассотсиатсияҳои волидайн ва омӯзгорон ки дар мактабҳои ноҳияҳои зерҳадаф таъсис дода шуданд, шарикони асосии барнома ба ҳисоб мераванд ки барномаи мазкурро дар тӯли соли хониш роҳбарӣ ва назорат мекунанд. шарики асосии барнома ин раёсати маорифи вилояти Суғд мебошад ки вазифаи мақомоти иҷрокунандаро вобаста ба иҷроиши умумии барнома ва назорати он анҷом медиҳад. ин лоиҳа тақрибан 500 000 хонандаи синфҳои ибтидоиро дар зиёда аз 2000 мактаб дар саросари Тоҷикистон бо хӯроки гарм таъмин мекунад. озмун на танҳо ба ошпазони мактабӣ имкон медиҳад ки маҳорати ошпазии худро нишон диҳанд, балки имконият медиҳад ки худро муаррифӣ кунанд, малакаҳои касбии худро такмил диҳанд ва таҷрибаи арзишманд ба даст оранд. мо бо барномаи озуқавории ҷаҳонӣ дар ҳамкорӣ мекунем ва мана соли сеюм шуд ки озмуни ошпази беҳтарини ошхонаи мактабӣ шуда мегузарад. ки шумо мебинед дар ин ҷо 9 нафар иштирокчиён ҳастанд, иштирок мекунанд, хӯрок тайёр мекунанд. читар ки мо медонем як хӯрок агар мо якчанд нафарам тайёр кунад, маззаи он гуногун мешавад. ба дасти ҳар яки инҳо картаи технологӣ додем ва ҳар яки инҳо бояд ки аз рӯи картаи технологӣ бо риояи қоидаҳои пухтани ҳамон хӯроки худашон амал кунанд ва тайёр кунанд. аз рӯи натиҷагирӣ ғолиби озмун Насиби Дилором Ҷураева, ошпаз аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 49 ноҳияи Ашт гардид. бояд гуфт ки ғолиби даври ҷумҳуриявӣ бо тӯҳфаи пулӣ қадршиносӣ шуда ба мактаби ғолиб омада маҷмӯи таҷҳизоту лавозимоти ошхона тақдим карда мешавад. хабарҳо аз хориҷи кишвар. бостоншиносон намудҳои нави паррандагони даррандаро ки